Toyota Corolla. Солаш техпаспорт 2010 бардаро, биркаи мошин неҳи 3 моҳа. Нигоҳ кунем бардаро. Танировкаш соли 2026 буд мешавад. Балонош дар ҳолати хуб. Хай мошина бисёр меҳнат кардагиам. Комплектатсияш Elia SK кардагиам. Марамат, види ахир мошин. ҳолати салонша нишон метем. бубинин. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Салон кожа. Колик дора. Винкод кузовда аст. винкод мошина бинен, техпаспорташ 2010. Мультирули ду тарафа, круиз контрол, 137,000 пробеги мошина бардаро милак. Монитор Android. Кондиционер кор мекуна. Круиз контролиш аст. Нархи мошин 112,000 сомон нархи мошина. Марамат биёин ба устодтон бинен, санҷен, харидорӣ кунед. Honda CR-V. Солаш 2008. Сборкаи Корея. Объем мотори мошин 2.4 ДВД. Нигоҳ кунед. бално дар ҳолати хуб. Марамат. Ба устод биёин, ба дилпарӣ санҷен, харидорӣ кунед. ҳолати ақиби мошин. Задни камераш ҳаст, парктроникош ҳаст. Марамат. ҳолати салон. балноро бинед нав. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. Салон кожа. ҳолати пеш. лифт сидения дора. Боковой ҷамъ меша, мультирули ду тарафа, 144,000 пробеги мошин, километра, монитор Android, обогрев охлаждения сидения. Бардаро автомат. Нархи мошин 112,000 сомон, мошинча беҳад хушрӯ. Бохай ба устод биёен, ба дилпарӣ санҷен, харидорӣ кунед. маълумоти пурраро бо телефони занг зада гирем. Mercedes-Benz E-класс. Объем мотор 3.5 силиндра. Техпаспорти мошин 2009. Утилизация дора. Тонировкаш солона. Бално дар ҳолати хуб. 4 дар без ключевой доступ, панорама дора. Марамат бардаро 4 гӯштила, парктроникош ҳаст. Багаж ба кнопка махкам мешава. Мақсад види ақиб шаддем. ҳолати салонша нишон метем. марҳамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. Салон мандарин. подсветка дора. лобовой антиблик. лифт сидения, память сидения, акустика харман кардон. винкод мошина бубинем бардаро. круиз контроль, мультируль ду тарафа, липсток 244,000 километр пробег, мониторш бардаро, обогрев сидения, старт-стоп ҳаст, режим вождения, климат контроль. Бардаро нархи мошин 105,000 сомон. марҳамат, ба устодтон омада, ба дилпарӣ санҷен, харидорӣ кунед. лайка фаромӯш накунед. Kia K5. Объем мотор 2. Техпаспорт 2011. Марамат бардаро. Панорама дора. 4 балонаш нав. Бесключевой доступш аст. Марамат, ба устодтон биёен, ба дилпарӣ санҷен, харидорӣ кунед. парктроникош аст, задни камераш аст. ҳолати салонша нишон метем. марамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. обогрев сидения дора. ҳолати салони мошин. задни шторкаш аст. салон кожа. бесключевой доступ. боковой ҷамъ меша, акустика JBL, память сидения. лифт сидения. мультируль ду тарафа, экорежим. 135,000 километр пробегаш. климат контроль, обогрев охлаждения, старт-стоп, монитор ҳаст. бародаро нархи мошина 108,000 сомон мега. марҳамат, ба устод биёен, ба дилпарӣ санҷен, харидорӣ кунед. лайкҳоро фаромӯш накунед. Toyota Camry японка беҳад тоза. мошин беҳад тоза бародаро. соҳибаш мегӯяд ҳамин мошин ду дона ятш дар ҳамин душанбе, яти дигаш дар музеи Toyota дар Япония. нигоҳ кунед бародаро. бесключевой доступ, лимитед, види ақиби мошин.
дискои камери 5, балнош дар ҳолати хуб, задни камера ҳаст. ба устодтон биёен, ба дилпирӣ бисанҷен, харидорӣ кунед. Бардаро тамоми мошинаи моро ба устод биёен, бардаро бибинед. Парктроникош ҳаст. ҳолати салонша нишонматии марҳамат. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳолати салони мошин. Салон кожа, поли чухол дора. Безключовой доступ. Солиш 2007. Лифт сидения. Мультируль двутарафа, круиз контроль, 26000 км пробег шад. Старт-стоп, климат контроль, обогрев сидений ҳаст. Кондитсионерш кор мекуна бардаро. Нархи мошин 107000 сомон. Марҳамат. одамое ки японка дӯст доранд, биёед мошинчаи тоза, мошинчаи хушрӯ. Лайка фаромӯш накунед. Устуора фаромӯш накунед. Honda CR-V, авиамотор DI гибрид. Солиш 2021-02. нигоҳ кунем бардаро. балнош дар ҳолати хуб. камераи тарафи боковой пассажири дора. Honda CR-V гибрид Touring. Фул комплектация бардаро. Парктроникош ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳолати салони мошин, обогрев сидениш ҳаст. салон кожа, безключовой доступ. боковой ҷамъ мешавад, памяти сидения, лифт сидения. бардаро бибинед. Проекция дора. Датчик движения, полосокопак, мультируль двутарафа, лепесток, беспроводной зарядка, автохолд, ручник электронный, монитор, старт-стоп, эко-режим, распознание знаков. Мақсад комплектация фулай. Нархи мошин боша 290,000 сомон. Марҳамат, биёен ба устодтон бинед, санҷем, бо савдо мешавад. Range Rover Evoque, солаш 2012. авиамотори мошин DI турбо, бензинӣ. нигоҳ кунем бардаро. Парктроникош ҳаст. тонировкаш солона. Безключовой доступ дора. бално дар ҳолати хуб. марҳамат, види ақиб мошин. ба устодтон биёен, ба дилпирӣ санҷен, харидорӣ кунед. задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. ҳолати дилнаша бинед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. салон кожа. ҳолати пешаш. памяти сидения бардаро. боковой ҷамъ меша, акустика меридиана, лифт сидения. мультируль двутарафа, круиз контроль, обогрев руль. 14000 км пробегаш. старт-стоп, монитор, обогрев сидений, кондитсионер, ҳамаш ҳаст. бародаро, биёен ба устодтон, ба дилпирӣ санҷен, харидорӣ кунед. нархи мошина 133000 сомон мегӯянд. ба устод биёен бардаро, ба дилпирӣ бинед. 133000 сомон. Lexus ES 300 гибрид. солиш 2016. сборкаи Корея. тонировка техосмотраш моҳи майи соли 2026 буд мешавад. утилизатсия дора. 4 дар безключовой доступ. балнош дар ҳолати хуб. парктроникош ҳаст. люк дора. марҳамат бардаро, ба устод биёен, ба дилпирӣ санҷен, харидорӣ кунед. види ақиб мошин. задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳолати салони мошин. поли чухол дора. лифт сидения, памяти сидения. винкод бардаро 2016-01. 2016 винкоди Корея. боковой ҷамъ меша, мультируль двутарафа, круиз контроль, 118000 км пробегаш. ёстик, обогрев охлаждения, климат контроль, старт-стоп, кондитсионер кор мекунад, монитор, ҳамаш ҳаст. нархи мошина 250000 сомон мегӯянд. марҳамат, ба устодтон биёен, ба дилпирӣ санҷен, харидорӣ кунед. лайкҳоро фаромӯш накунед. Opel Astra G. солиш 2003. нигоҳ кунем бардаро. балнош дар ҳолати хуб. марҳамат, ба устодтон биёен,
ба дилпурӣ санҷен, харидорӣ кунед. Кондитсионер дора. Видеохи мошин. Авиамотор 1616. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. полик чиқолуш ҳаст. пробегиш камай бардарон, мошинча беҳад тоза, 259 000 км пробегиш, кондитсионериш ҳаст. Бардаро. нархи мошин 57 000 сомон. Марҳамат биёен ба устодтон бинен, санҷен, харидорӣ кунед. Кондитсионер ях кор мекунад мегам. Hyundai Elantra солиш 2012 7 моҳа. Авиамотор 1.8 сборкаи Америка. Нигоҳ кунем бардаро. Нархи мошина 92 000 сомон мегам. Бензин, газ, автомат. ҳолати ақиб мошин. задни камераш аст. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Обогрев силиндра. Салон кожа, полик чиқол ҳаст. Винкод кузов дастай. ҳолати дорам. лифт сидения, винкоди мошин. Мультирул тарафа. 181 000 мил пробег, эко режим ҳаст. Кондитсионер кор мекунад, монитори Android. Бардарон ҳуҷҷатош соли 2026 буд меша, утилизатсия дора. Нархи мошин бардарон 92 000 сомон. лайкро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо Feral 01 TJ обуна шавед. Lexus RX. Авиамотори мошин 35 6 силиндра DVD. Техпаспорт 2008. нигоҳ кунем бардаро. ҳуҷҷатош моҳи август буд мешава. балнош дар ҳолати хуб. срочно фурӯхта мешава, хай кам-кам корҳои малярӣ дора. 97 000 сомон. марамат ба устодтон биёен, ба дилпурӣ санҷен, харидорӣ кунед. задни камераш ҳаст. люк дора. ҳолати салонша нишон медиҳем. марамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. полик чиқолуш аст. салон кожа, винкод кузовда аст. бубинем бардаро. память сидения, лифт сидения, винкоди мошин. мультирул, круиз контроль, 297 000 пробеги мошин. монитор. обогрев сидения дора. нархи мошин бардаро 97 000 сомон. марҳамат биёен, ба устодтон санҷен, харидорӣ кунед. лайка фаромӯш накунед. Opel Astra G. солиш 1999. авиамотори мошин 1.616. утилизатсия дора. техосмотрш моҳи ноябр буд меша. нигоҳ кунем бардаро. балнош дар ҳолати хуб. марҳамат. кондитсионерш кор мекунад бардаро. балнош дар ҳолати хуба. ҳолати ақиб мошин. 43 000 сомон нархи мошина мегам. успед кунем бардаро. нархи арзон, нархи дастрас. ҳолати салонша нишон медиҳем. марамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин бардаро. ҳолати пешаш. мультирул дора бардаро. кондитсионер чиқили гуфтем ҳаст. механика 5 корста. нархи мошин бародаро 43 000 сомон. марҳамат биёен, ба устодтон бинен, санҷен, харидорӣ кунед. лайкора фаромӯш накунед. Mercedes-Benz E-Class 210 кузов, яъне Mercedes зайчик. ҳуҷҷатош солона. авиамотор 2.4 6 силиндра. марамат бардаро. ба устод биёен, ба дилпурӣ санҷен, харидорӣ кунед. комплектатсияи мошин авангард. видеохи мошин. задни камераш аст. ҳолати салонша мебинем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. бардаро. салони мошин кожа, полик чиқол дора. каталог сиёҳ. мультирули ду тарафа 383 000
километр пробеги машина. Газам дора, потолок алькантара бардара. Кондиционер дора, обогрев сидений дора. D+, 2000 сол. Монитори Android. Нархи машин бардаро 77000 сомон. Марҳамат биёед ва устодтон бинед, санҷои харидорӣ кунед. Лайка фаромӯш накунед. Hyundai Tucson. Солиш 2023. Авио мотор D турбо. Ай автосалони Душанбе гирифтагиян. Гарантия дора бардаро. Бесключовой доступ ҳаст. 4 баллони нав дора. Пробегиш 9000 километр. 10000 бигем, хато намекунем. Задни камера ҳаст. Парктроникош ҳаст. Гарантияи салон то 100000 километр бардаро. Марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ҳолати салони машин. Салон кожа. Бесключовой доступ. Боковой ҷамъ меша, лифт сидения. Марҳамат бинед. Мультирули дутарафа 9800 км пробег шабардаро. Старт-стоп, монитор, климат-контроль, беспроводной зарядка, обогрев сидений, обогрев руля, декалита, ҳадиде сем бардаро. Нархи машин боша 285000 сомон. Марҳамат, ба устодтон биёед, ба дилпири санҷи харидорӣ кунед. Гарантия дорад то 100000 км. Mercedes-Benz Sechka. Солиш 1996. Бардаро объем мекардагиян. Объем 1.8, механика, бензин, газ. Марҳамат, ба устодтон биёед, ба дилпири санҷи харидорӣ кунед. Нархи машин бардаро 45000 сомон. Видеохи машин. Ҳолати салонша нишон медиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ҳолати салони машин. Полик чихол дора. Дар роҳи пешаш стеклоподъёмник дора. Ҳолати дран. Бардаро. Нархи машин чӣ хеле ки гуфтем 45000 сомон. Утилизатсия дора. Техосмотрш моҳи октябр буд меша. Марҳамат, ба устод биёед, ба дилпири санҷи харидорӣ кунед.